санъаткоро бо номи Нигина Дустмуроди Алӣ Хиёмуддин Чақал ва аз адибо бо номи устод бузург булбули ҳамчун ту дар ин бӯстон кам дидаам, сад чамангул пеши овози ту сархам дидаам. гар ҳузури гармии хуршеди олам рӯзҳост, ман ҳузури гарми овози ту ҳардам дидаам. ҳам хеле як шеър нависта хеле дароза дар бораи Дустмуродо. аз куҷо донӣ ки то ин лаҳза ончунон ғам дида будам ки чунин дам дидаам. ҳай умри мана амади 32 сол буд, лекин зиёда аз 100 сабти вай дошт. мутаассифона дар телевизион ин чиз нест, бисёр кам аст. ҳай Дустмурод як шеъри манам роҳан даровардам мехондам, афсӯс ки дар сабтон нест. аз ҳузур соли бисёр мехонам. овозе ки Дустмурод дорад ягон ҳофиз дар Tojikiston надорад ва пайравое ки масалан писарҳо пайрави падарҳо мешаванд. одами ҳошим раҳматулло дорад, фирдавс ҳадера дорад, зафар нозим шоҳибай дорад, ҷовидон дорад ва ё то андозае пай мекунад. вале наврӯзҷони мо оди банохуни Дустмурод баробар нест. барои ин заҳмати зиёд дар кор, акун заҳмати зиёдам ки бикаша бефоида, барои ки овоза худо метиҳад. овозе ки худо метиҳад ҳамин Нигина Дустмурод. баъд Тағои Мурод қори ёвонӣ мегӯяд. ҳамин ангушшумора агар касе бад Сайфулло Билоловка бисёр баҳим, бисёр ширин ва бисёр босаводона мекунад ва бисёр дар савод бисёр тавоно аст. барои ҳамин ман эътироф мекунам. шумо низ ба пайравии устод Дустмурод Алиев оҳанг бастед гуфтед? мо ҳам ҳофиз мекунем. падари мо ҳофиз буд, тӯйҳоро мегузаронд. дутора ҳам чени худам, ман чени падарам менаводам, падарам чени мегузаронд. вай ба доира мехоҳад, тӯйҳоро мегузаронд. тӯйҳои шаҳмардира пеш баландбувак набуд, ки хеле масалан расмҳои баландкунӣ набуд, фақат доира буд, аккордеон буд, кам-кам мехондам, баъдтар биромад, фақат ба доира мехондам. тор рубобам кам буд. ҳама кас ҳофизо доштанд, тор хеле тору рубоб ҳоли ба авҷ расида буд, ҳама наметавонист гирифта. тору рубобам Озарбойҷон вай мекунад, месозад. аслан ҳамуно месохтанд. падари мо ки